ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. Силсила барномаҳои таомҳои миллиро равон медиҳем. барномаи навбатии мо аз Файзобод. мардуми Файзобод бо фарҳанги оиладориву рӯзгордории худ ном баровардааст. ва имрӯз ҳам бинандагони гиромӣ дар барнома як намуд таоми миллии тоҷикӣ ки қариб ки аз байн рафта истодааст. ин таомро барои шумо Кадбону Мавлидҷон тайёр мекунем. марҳамат, ин чӣ таом аст? ин ака ба авқати миллии тоҷики худмон ҳолумон меган. ака ҳолумон ҳолумон меган. мо ака ин рӯз аввал аз номи занҳои Файзобод ба шумо хушомадем мегӯем. ба нӯҳи Файзобод хушомадем маълума. анака мо тарзи ҳамаи авқотам мехоҳем ки ба шумо пешкаш кунем. хеле хуб. таоме ки имрӯз шумо тайёр мекунед таоми қадимӣ аст? қадимӣ. ана мо мехоҳем ки ҳозир ҳамира барои ки кӯдакҳое ки бемор мешаванд ё ки на саҳарӣ бояд ира тайёр кунем дар шиками холӣ ана истифода барем. ҳамаи авқоти миллии тоҷикиро. кадом касалӣ дар ин? дарунрав мешаванд кӯдакҳо бисёр ами чизайда ҳакимай барои кӯдакҳо. чӣ алақ ном дорад ин алақ? ҳолумон меган. ҳолумон меган. аз кай мерояд? тобистон, зимистон, тирамоҳ? соли баҳор, аввали баҳор, фасли баҳор мешавад. ва ини чӣ хӯд ака рафта ранги ҳамин худиш маҳсулотиш ранги хеле кадушка ҳайда. дар куҷо мерояд? ин кӯҳда мерояд. фақат дар кӯҳпорҳо мешавад. ҳамира оварда мо хеле тиёрша мекунем. да ӯро аввал тоза карда ба ин товасанг меган хеле метуршем. шира ҳамира мегирем. то ҳамин дараҷа мерасонед? ранги талқон мекунед? ира шираша мегирем. 10 рӯз ширинш мекунем. обша алиш мекунем. гашта ки ширин шид ва дар хеле халтача андохта овш кичаки мо ира ранги ами хел нишоиста меган. акабо нишоиста тунук када ва тиёр мешава мегирем. ша вақте ки залул шид мо 2 қошиқ 3 қошиқ уже тиёрш мекунем. аввал 3 қошиқ гирифта дар об медозем. дар об медозем вақте барои ки ин камтар талхмаза айда кофта таҳшин мекунем. вақте ки ин таҳшин шид обаш рӯз мехезад. ҳолмониш таҳшин шава обша мерезем. танҳо ҳамин олмонша истифода мебарем? ҳолмонша истифода мебарем. дар оташ монда зарфа аввал шира рехта баъди шир ва ҳолмона мерезем. шир бояд гарм шавад? не ам тахна. марҳамат. таштан ака ҳолмон ки таҳшин шид оби ира ак гирифта ҳолмона ба шир ака омӯхта мекунем. марҳамат. ака таҳшин шудааст? не таҳшин шуда то инҷо қариб 1 коса ширро истифода бурдем? 1 коса шир. оле агар ба шарти бо камӣ кунам аз шир бо камтари биё бояд ки ғавз шавад. ана ба шир мекобем ки нагирад тагаша? тагаша то ҷӯшида наша? то ҷӯшида на вақте ки ҷӯшида тиёр мешавад. то ҷӯшида наша мо бояд омехта кунем. ана ҳозир камтар намак андохтем. ира намакша камтарак мекунем барои ки худиш уже маззаш чизайда на аллакай маззаш намакша камтарак мекунем. бигӯед ки ин таомро мо кай истеъмол кардем? фақат субҳона тиёр мекунем. бинед ранги манни каша мегӯянд ана мехешад. ин таом тиёр шуд. ин яке аз таомҳои қадимае ки субҳона истеъмол мекарданд. бале. ва ин хеле ки шумо гуфтед алал хусус барои онҳое ки дарди ишкам дарунравӣ доранд, фоидаи калон дорад ва бештар ба кӯдакон тайёр карда мешавад. мо мехостам ки якбор ҳамин таъми инро бинам. чунки як худи намудаш ба манни каша мегӯянд ба ҳамон монандӣ дорад. метавонем ки ба зарф рехта
مسکره در بلوشون میمونیم و هولمون یوشی مسکره در بلوشون میکنیم همش رو میمونه. تا همه شمونی بوننز میشود ایره باید که باید مسکه بخورید تا همه شمونی مسکره میشود میشه من تماش رو بینم. البته میشود معلومه سرک تمی عجور دارد لیکن کم کم تخم او این یکی خودش برای همه حکمیش کمتر تخمازگیش میمونه این یکی تشکر مولوی جان. رحمت. امروز خیلی مهنت کردید و باوری کامل دارم که برنامه ما رو آنهایی که تهیه کردن طعام‌های تاجیکی ملی را دوست می‌دارند تماشا کردن و فکر میکنم که از این برنامه برای خود سود گرفتن و کوشش میکنم که در خانه حد امکان چنین طعام را صبحانه تیار کنم. و حالا باشد من از نام سرپرست برنامه گالینا بلانکا میخوام این توفه ها رو برایتان رحمت دستتون در کنم. رحمت. همیشه سربلند و موفق باشید. رحمت. بینندگان گرامی، این بود برنامه نوبتی کاشانه. هفته آینده چون هم وقته ما تهیه‌گران برنامه شما را انتظار هستیم. خیر.